ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд навъ мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат, шумо метавонед ки сурат маълумота дар ватсапи экраномада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ маркаи мошин рӯй кардан, мо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ срочна Daewoo Matiz бо нархи арзон, ҳастай Toyota Corolla C бо нархи арзон, Hyundai Sonata аст бо нархи арзон, Daewoo Tico аст бо нархи арзон, Mercedes-ҳои Sprinter, ки мошинои боркаш ё ки дигар хел, ҳастай Opel Vectra B дути, ҳастай Opel Astra F дар кузови караван сайстаниҳои зур, ҳастай чизили фурӯшӣ аст, ки тоқа якта чизили фурӯшӣ барои трактор нархи арзон кати, ҳастай великои фурӯшӣ дӯстони азиз ва мошинои фурӯшӣ аст акселератораи Москва, Hyundai Solaris ва дигар намуди мошинои советӣ, ки нархҳои арзон кати мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 119 сомону 20 дирам, мо бошад наврасад мегӯем марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ астае, ки срочнаи Hyundai Solaris дар Россия. Соли бори 2016 сол астае, ки сӯзишвориш бензини хӯлияи мотори 1.4 литра экономия дӯстони азиз, коробкаш механика ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. дӯстони азиз, мошина айучот хизмат карда мегӯяд метиҳем, коробкаш меқати мотор мегӯяд зури бадае, хоб сод астае, хадавой мегӯяд кардаги дӯстони азиз, хоб салон тоза кожни, кондитсионер, электропакет, дигар намуд комфортро дӯстони азиз дорад. Инчунин салон кожа мегӯяд дӯстони мошин обшим чӣ хел гӯем сайсени гарени бадае. Хоб мошин қарор дорад дар Калужская област дӯстони азиз, город Обнинск қарор доштае. Калужская област, город Обнинск. Хоб нархи мошина мегӯяд 630 000 рубл гуфтесиянд. Боз агар харидори аниқ боша мегӯяд бо муомила мекунед. Нархи мошин 630 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. ин ҳами рақамҳои ҳисоб шуда, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсап дорад. Инчунин мошин ҳамагӣ 152 000 пробег дорад. Мошин вообще кам гаштага 152 000 пробег дорад, 152 000 обшим. Ҳамиқа пробег бошад, радной пробег шуд мошин вообще кам гаштага дӯстони азиз. Хоб баллонш дӯстони аз зимни пачка задаги аст мегӯяд соҳибшо ва хадавой падавой мегӯяд, ягон кор надорад. Мошине ки ай учет мегӯяд хизмат карда метиҳем. Кредит мақсад алиш намеша, умуман фақат одамои харидор занг зада мегӯяд арзон мекунем. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, Mercedes Sprinter астае, ки мошини яъне ки барои бор каштан барои бисёр чиҳо мешавад. Mercedes Sprinter соли бори 2004 сол астае, ки объём мотораш 2.2 дӯстони азиз, коробкаш механика астае. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мегӯяд қарор дорад. дӯстони азиз, ҳамаи документашон мегӯяд дорад, хадавой мегӯяд нав кардаги астае, 4 баллони нав задаги дӯстони азиз, 4 баллони зимни нав ва 4 баллони ледния мегӯяд дорад. 4 баллони зимни дорад бо 4 баллони ледния ва яшак запаска мегӯяд, қатиш падарка. Хадавои нав кардаги дӯстони азиз, мошини Mercedes Sprinter қарор дорад дар ноҳияи Рашт ва фурӯхта мешавад срочна бо нархи 75 000 сомонӣ бо муомила дорад. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшина, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд. 75 ташон мекунад бо муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон савол дошта бошед, оиди мошин фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг зада ватсапшон маълумотша гиред. дар ноҳияи Рашт қарор дорад, муомилаи хуб мегӯяд дорад, срочна сӯҳбат кунед, марамат занг занед. Мегзарем ба серияи мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае баъдрон, ки дар кузови караван беҳтарин ҳолат. Opel Caravan соли бори 1998 астае, ки сӯзишвориш бензини хӯлияе. Объём мотори 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мегӯяд дӯстони азиз. Мошин 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия, кондитсионер, баллон пачка, салон тоза, краска ягон кор надорад. ин караванҳои ӯ мақсад ки арзонакои дишовкар нест дӯстони. ин каравана хачо ганда қимат мегӯяд гирифтаги аст, мошин як даста гаштаги дӯстони азиз ва срочна мегӯяд сум дар кор аст, ба хоҳи мошина фурӯшта мондиян срочна тоқа суми хӯлияе. Opel Caravan қарор дорад дар шаҳри Бухта. Нархи мошина мегӯяд 42 500 гуфтесиянд соҳибшон, бо мақсад ки муомила дорад. мошина хай муҳоика накардан, хел сурат гирифта. мошин нашод чашка ягон дош мегӯяд, варина чашкош мегӯяд радной асф аст. ва инчунин хай
салонам дидестеш ки чӣ хел тозака тарпида шамаш ҷӯшта. خب دوستان عزیز اگر اگه معلومات خواهید اوید ماشین فهمیده شما اگر خریدار باشین یکمش رقمای تیسل هست رقمش دستی کار میکند و دویمش رقمای روسیه اینش 12 اینش تنها واتساپ دارن ماشین در شهر بختر یک سال حجت اتول کردگی کنسل بالون نو و چاشقا وارد نداره کاروانی توزه اینا شخصانی که خواهش میکنه کاروان توزه باشه اینا باری شما کاروانچای به یگو کمودی برام زنگ زدیم معلومات شد توقع سومی خوله علیش نمیشه میتونین زنگ زنید. مگذاریم با چهارم ولیکوی فروشی. ولیکوی فروشی هستای بادرون که ایکاره آوردگی هستن بیوی نکی سایستینوی زورای. ولیکوی بیوی از کره آمدگی با فروش موندیان دوستان عزیز نرخوی ارزان کردی یک چند تا هستای و اینچنین دستافکه هم با تمام شهر نویت و دوستان عزیز دستافکه هم دارد. نرخوشون دوستان عزیز 650 سوم 750 سوم 700 سوم دوستان عزیز هر خیلی نرخوشون هر یک کدومشون در روی نوو نایستگی هستای کدومش که ماقول شید یعنی که شما اسکرین‌شات کرده دستایشون روی کنین اینا رقمای واتساپشون تلگرامشون خب آدرسشون شهر دوشنبه 7 کیلومتر دوستان عزیز دستافکه با تمام توجیکستان دوستان عزیز دو راسایی بوشون نرخوشون هر یک کدومشون نایستگی خب رویگون دستافکهش دوستان عزیز گفتنم که این ولیکوی مقصد که کیتایسکی نیست اینو از کره اومده یعنی که بیوای یکی حالتای خوب داره کسی که در کار است خواهد که اگر معلومات بیشتر تاریخ همین میسو واتساپ نویسید شما در نویسته میتونید معلوماتش دوستان عزیز و دستافکه میکنن این اکا уже چند خاکی در این کار مقصد تجربه دارن ولیک مقصد چی میکنن خب با دلیپور با بواری دوستان عزیز مرامت نویسید نشد سومش بخوای خاطر چون گپ زنید. مگذاریم با پنجم ماشین فروشی است دوستان اوپل وکترا بی یعنی که دوتی سروشنا بونارخی ارزون سالی با 1996 سوزش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка механикаи мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз мошин транзитае балон дӯстон аз хайсод аст мақсад ки як 56% аст чухолакҳои фасон задагӣ аст мошин хай документош буд шудагӣ аст дӯстон азиз транзитае хоб хай хай нархи мошин арзон наҳмагӣ 20000 сомон нархи ҳамин Opel Duty қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 92 кор мекунад дуюмаш рақамои 19 тоқа ватсап дорад дӯстон азиз шахсоне ки мехаред хай документош буд шудагӣ астае номерош транзит дӯстон азиз мошин транзит воздухта балоншам хай миёна мошин яхи нахаду астае нарх шуда 100% арзанда ва зиёдтие кадоме ки мехарад маромад да занг занам маълумотои пураша асоишон гирад тоқа суми хулия мега срочно бо ягонша мақсад ки мегад мегзарем маромад на занг занем. مگذاریم با ششم ماشین فروشی نوبتی است دوستان مرسدس بنز کلاس سچکا بیومنی بهترین حالت سالی با 1998 است که سویچ فروش گاز بنزین ابیو موتور 2 لیتر коробкаш механика حالت ماشین بادرون بهترین است ماشین کانسانر دارد الکتروپاکت نو موتور کردگی بالون مگه 80% چخولاکوی فاسون داکومنتش نکی بود شده 4 دیسکاکوی از خودش кондитсионер электропакет мотор нав кардагӣ балон 80% документош бушдагӣ краскаш ягон кор надорад нархи мошина мега 64 та мега бо муомилаи хуб мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи хурусон деҳаи ҳаёти навда 64 та бо муомилаи хуб аз дорад мошин полни объём аст ин мошин заводской объёмия бе ягон камбудӣ دوستان عزیز یکمش رقمای ویلون دستی 36 کار میکنه دویمش هم رقمای دستی 30 نشم کار میکنه اینش در 62 واتساپ دارن کدامی که سچکا ابیوم نمیخره دوستان عزیز معلوماتی پرش با اسایبشون گیرین 64 تا میگه بو خیر رفته ماشین از پیش بینین بسیار نه خیر کمتر معامله دارد توقع سومی خوله و سروشنه مرامت خریدارو تماس گیرین. مگذاریم با هفتم چیزیلی فروشی دوستان عزیز چیزیلی فروشی است که با نرخ ارزان است سروش شخصانی که برای تراکتورشون در کار باشد چیزیلی فروشی است مقصد که اوهانوی همون سایوز نیای سایستنش زوری بده چیزیلی فروشی نرخش میگه همگی 5000 سومونی است کمتر ارزان میشود نرخ ارزان مودی صاحبشون سروش نمیگه سوم در کاره و قرار دارد در شهر حصار نرخ چیزیل همگی 5000 سومون است معامله دارد یکمش رقمای دستی 28 رقمای توقع واتساپ دوستان عزیز و رقمای پیامده مگافون آخرش 04 این رقم هم کار میکنه این رقم هم واتساپ هم تلگرام داره بلوگش دام توقع نکی واتساپی خالی داره پیامگیش 04 این رقم کار میکنه هم واتساپ هم تلگرام داره دوستان عزیز
хоб дар шаҳри ҳисор аст. Кадоме ки дар коса чизе ли фурӯшид нархи арзон кати марама занг занем маълумоти пурашаги тоқа суми холияи срочнай. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Хундай саната ҳастаи бардорон ки срочнай соли бори 2012 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина объем мотораш 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, танировкаш 3 моҳи дига мондагӣ аста, ҳуҷҷатош 1 сола қатъи утулаш кардагӣ. Дӯстони азиз, мошин мегад коробкаш хадавой мега соз, дӯстони азиз, кузовш мегад соз, мотор патор соз, дӯстони азиз, ва ҳолатам мега нахадуай. нархи мошина мега 75000 мегем. хай акӣ намедонам чанд ха арзон мекунам, намекунам наша аниқ мегрехтом. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хунда санада 75 та тоқа суми холия алиш намешавад. Дӯстони азиз, танировкаш уже кам мондагӣ буд мешавад. Акӣ нашуд бо состояниеша рафта худатон аз пеш бинед. Агар кадоме ки успеҳ дар насибаш боша, мошинчара мехарад. Илтимос мега беҳуда нораҳат накунед, фақат харидори аниқ. Маромад метавонед маълумотша гиред. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 3 ҳастаи бардорон ки ба фикрам Дубай ҳастаи бо хахтон аниқ мекунед. Toyota Corolla 3 соли бори 2010 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина объем мотораш 1.8 литраи коробкаш механикаи автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, мошин яъне ки таксида гаштиса. Дӯстони азиз, мошин аки сайстаинои ӯ қиматон нест, яъне ки ҳамин нарх шуда хай арзанда мумкин бошад. Бо хахтон як бурга аниқ мекунед, нашуд коробка ва моторша аниқ када гирем. нархи мошина мегад 60000 сомон гуфтаи соҳибшон. бо хай қати хушун гап мезанем. мошин дар шаҳри Душанбе, мошин дар такси гаштиса мега соҳиб, яъне ки линияи такси даем. беҳуда мегад нороҳат накунед, фақат харидории конкретна, фақат наличи суд. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Tico Nakhedu. соли бори 1996 сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 0.8 литр, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, утул кардагӣ, 4 та балон мега 80%, аккумулятораш мега 90. Дӯстони азиз, редуктораш мегад мақсад ки газ навзадагӣ. Дӯстони азиз, мотораш мегад 5 моҳ пеш мегад столбаша мегад алиш кардем. Дӯстони азиз, ай коробка мегад вагон, як мошин мегад задагия ва стате дига чиош мегад ҳамаш нав. нархи мошина мегад 8500 мегем. бо каунтер мегад муомила мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, нашуд косметически мошина ки наша нагуфтиам, бо худтон як бурга аниқ када мегиред. нархша арзанда хай ҳуҷҷат доштаем. нархи мошин ҳамагӣ 8500 дар шаҳри Душанбе. рақамошин аста билай. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди мошин фаҳмида, шумо занг зед. тоқа суми холия алиш намешавад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Mercedes-Benz C-Class C-ка. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина, мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, мошин хеле сайстаиную, хеле қиматон нест, яъне ки нархша арзандаи нархи як Nexi. 4 та электропакет дорад. мошин элегант аст. нархи мошин ҳамагӣ 27000 сомон аст. бо ягон сум мегад арзон мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин мошин аку расходша гуфтагӣ нест, не ки полигон ягон расход мекунед. нархи арзон мондагӣ аст 27 та, мумкин ягон расход дошта бошад, не ки нагуфтам аниқ када хутон гирем. рақамои соҳиби мегафон, рақамои соҳиби мошин аст. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе, маромад занг занем. ва ногуфта намона, кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира хоҳад ки реклама кардам, дар рақамҳои болода ҳастаи бисбит, ватсап, имо, телеграм дорад, роиктему рекламада мемонем. дӯстони азиз, лайкотонам дариқ надонем, дариқ надонем ва навори мо то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастаи бардорон ки срочнай бо нархи арзон. хоб, соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин ҳастаи мотораш 1 GSA, 1 GDI ҳам харад. дӯстони азиз, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳолаташ мега беҳтаринай созае. мотор мега соз, коробка соз, балон 100%, фақат як краска талаба, яъне ки як ду деталаш ҷои краска кор дорад. форат обшо мекунед, нафорат ҳамон ҷои даркоша мекунед, дигаша намекунед. нархиш нархи арзон срочно мега сум дар кора. нархи мошина мега 13000 мега. бо каунтер мега муомила мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, Daewoo Matiz 99 сол 13000 сомон аст. бо муомила дорад. нашуд документош ягон чиз гуфтагӣ нест. касе ки мехарад срочнаем тоқа суми холия беҳуда мега. илтимос нороҳат накунед, фақат
харидорои ани. دوستان از دیگه معلومات چختون گیرن شخصانی که در نوار ما اگر ماشین معقولی که نیافته باشن در کامنت نوشته چه مارکه ماشین باشه در کلاس ما پیشکش تو میکنیم شخصانی که ماشین فروش دارین در واتساپ رو بگیریم و رکلام میمونیم این بود نوار روزه ما تو ویدیو آینده